дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. русия ба мактабҳои тоҷикистон 4,5,000 китоб тақдим кард. Шералӣ Кабир истихроҷи ангишт дар як сол ба беш аз 2 миллион тонна расид. тоҷик духтар Манижа Сангин Русияро дар озмуни Евровидение 2021 намояндагӣ мекунад. Башор Асад бо ҳамсараш гирифтори коронавирус шуданд. ифтитоҳи сарконсулгарии Туркия дар Самарқанд. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамулоева. салом. русия ба мактабҳои миёнаи тоҷикистон беш аз 4,5,000 китоб тақдим кард. китобҳои дарсӣ ба мактабу литсейҳое ки дар онҳо муаллимон аз Русия дар доираи барномаи гумнитари муаллими рус дар хориҷа кор мекунанд дода шуданд. ҳамин тариқ китобҳо ба гимназия шаҳри Душанбе, литсеи техникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон, муассисаҳои таълимии ноҳияҳои Ҳисор, Кӯлоб, Бохтар, Данғара, Бӯстон ва Спитамин супорида шуданд. ба мактабҳо китобҳои омӯзиши забони русӣ ва адабиёти рус, физика, химия, биология, экология, алгебра ва геометрия дода шуданд. ғайр аз ин ба мактабҳо китобҳои бадеӣ низ тақдим карда шуд. ин танҳо як қисми адабиёти таълимиест ки мо ният дорем то охири соли равон ба мактабҳои миёна тақдим намоем. мо интихоби китобҳои зарурии дарсӣ, адабиёти таълимию методӣ ва бадеиро ки тавассути Россотрудничество аз Москав сурат гирифт анҷом додем ва барои тақдими бастаи китобҳои ба 10 мактаб дар минтақаҳои гуногун, бахусус дар минтақаҳои дурдасти ҷумҳурӣ талош намудем, гуфт Иван Иванов, роҳбари намояндагии Россотрудничество. ба гуфтаи ӯ, ин посух ба дархости омӯзгороне мебошад ки ба китобҳои дарсии фанҳои гуногуни таълимӣ аз ҷумла илмҳои дақиқ ва табиӣ ниёз доранд. Шералӣ Кабир, вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, дар суҳбат бо рӯзномаи Ҷумҳурият таъкид доштааст ки истихроҷи ангишт дар Тоҷикистон дар як сол ба беш аз 2 миллион тонна расидааст. ӯ афзуд ки дар соли гузашта 9 корхона дар 7 кон фаъолият карда, як корхона бо сабаби ба охир расидани муҳлати амали иҷозатномаи ҳуқуқи истифодабарии сарватҳои зеризаминӣ фаъолиятро қатъ кард. ӯ қайд намуд ки истихроҷи ангишт дар ин давра беш аз 2 миллион тоннаро ташкил дод. гуфта шудааст ки аз ҷониби корхонаҳои соҳа 2,7,000 тонна ангишт ба ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон, Покистон ва Афғонистон содирот шуд. аз тарафи корхонаҳои ангишти кишвар ба маблағи беш аз 17 миллион сомонӣ 31 техникаву таҷҳизоти нави кӯҳкорӣ ворид шуд. Сарояндаи тоҷики муқими Русия Манижа Сангин Русияро дар озмуни Евровидение 2021 намояндагӣ мекунад. Шабакаи якуми телевизиони Русия дар бораи роҳёбии Манижа Сангин ба Евровидение 2021 эълон кард. гуфта мешавад, Манижа Сангин Русияро бо таронаи Russian Woman намояндагӣ хоҳад кард. қаблан шабака иттилоъ дода буд ки иштирокчии Евровидение аз кишвар рӯзи Душанбе бо овоздиҳии тамошобинон дар як намоиши махсуси идона муайян карда мешавад. ёдрас мешавем ки Евровидение 2021 рӯзҳои 18-22 май дар шаҳри Роттердами, Нидерландия баргузор мешавад ва дар он сарояндагон аз 41 кишвар ширкат хоҳанд кард. ба гуфтаи созмондиҳандагон озмун ба таври муқаррарӣ баргузор мешавад, аммо ҳайатҳо ва шумораи рӯзноманигорон коҳиш дода мешаванд. Манижа Сангин сарояндаи тоҷики муқими Русия соли 1991 дар Душанбе ба дунё омадааст ва ба гуфти худаш замони нооромиҳо бо аҳли оилааш ба Русия омадааст. Манижа навозанда, муаллиф ва сарояндаи мустақил аст ки бо тахаллуси Манижа маъруф аст. ӯ пас аз нашри видеоҳои муаллифиаш дар Инстаграм шӯҳрат пайдо кард. Манижа Сангин то имрӯз ҳамаи сурудҳояшро ба забонҳои русӣ ва англисӣ сароидааст. ӯ дар мусоҳибае гуфт, ният дорад аввал ба хотири ҷамъ кардани аудитория ба ин забонҳо бисарояд ва баъд ба забони модарияш хоҳад суруд. ахиран ӯ намоҳанги худ Нидославянкаро пешкаши мухлисон кард ва дар он бо забони тоҷикӣ ё бача ту мара гӯш кун хитоб карда бо забонҳои русию англисӣ сурудро дар мавзӯи муҳоҷирату миллату зиндагӣ давом дод ки ин тарона мавриди истиқболи коргарон қарор гирифт. Президенти Сурия Башор Асад гирифтори коронавирус шудааст, иттилоъ додааст роҳбари дафтари матбуоти раиси ҷумҳур дар сафҳаи твиттераш.
якҷоя бо асад ҳамсараш асма ал асад низ ба коронавирус гирифтор шудааст. пас аз эҳсоси нишонаҳои сабуки COVID-19 президент Башор Асад ва ҳамсари ӯ аз санҷиш гузаштанд. натиҷа нишон дод ки онҳо ба ин вирус сироят ёфтанд, омадааст дар хабари хадамоти матбуот. маълум шудааст ки ҳоло вазъи саломатии президенти Сурия ва хонуми ӯ хуб аст, вазъи онҳо мӯътадил аст. дафтари матбуоти президенти Сурия илова кард ки ҳафтаҳои наздик Башор ва Асма Асад дар хона хоҳанд монд. президент Асад ва хонум Асма ба ҳамаи мардуми Сурия ва ҷаҳон ҳифзи саломатӣ мехоҳанд ва аз мардуми Сурия даъват мекунанд ки эҳтиёткориро идома диҳанд, илова кард хадамоти матбуот. сарконсулгарии Туркия дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон бо ҳузури вазири умури хориҷии он кишвар ифтитоҳ шуд. мавлуд Човуш оғлу дар маросими ифтитоҳи сарконсулгарии Туркия дар Самарқанд изҳор дошт ки хабари гушоиши ин сарконсулгариро соли гузашта Раҷаб Таyyib Эрдоғон ва Шавкат Мирзиёев, президентони ҷумҳурии Туркия ва Ӯзбекистон эълом карданд. иттилоъ додааст радиои тоҷикии Садои Хӯросон ба нақл аз хабаргузории Анатолия. ӯ афзуд ки Туркия нахустин кишваре буд ки Ӯзбекистонро ба расмият шинохт ва аввалин кишвари хориҷӣ буд ки сафорати худро дар Тошканд ифтитоҳ кард. ӯ ҳамчунин дидори худ бо раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёевро нишондиҳандаи аҳамияти равобити ду кишвар барои Анкара донист. сомиёни азиз, бо умеди танҳисиятиву хонаводии ҳар яки шумо дар ҳамҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.